Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боирноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро. Кадом нафаре ки пурзурай, марҳамат, мана табо ия нами партон ки мешканад. Ина Кароматулло Ҳакимов, яке аз паҳлавонони маъруфи кишвар, Меҳриддин аз ноҳияи Темурмалик, инам паҳлавони ҷавону умедбахши кишвар аст. Мана як байни ино як тӯҳфаи хелеам хуб мемонанд. Тӯҳфашон 1000 сомонии роҷоунад. Худо ба ҳар дутон бахту обрӯ иқбол диҳад. Омин. Як мана аз ҷониби ҳоҷи Муҳибулло байни ҳар ду ҳамин паҳлавон 200 сомонӣ. Марҳамат, Сафар барото бигир, доваро болида гардонам. Марҳамат. Қабул, устоз. Э, бумр асбоботон тиёр шуд, курнаю сурнай. Ба хотири қадам ранҷа нокардани худи шумо, мусиқичиён, аввал як маэстро. Бигирам 200 сомон дар байни ҳаршон бигирам. Муҳаммад Ризо, толори варзиши Конигург, 200 сомон дар номи ҳартон. Шербача куҷои? Шорух, Данғара. Худо ҳартона ов иқболу бите. Аллоҳ акбар, 200 сомон. Бародаро, ман ҳамин хоҳарчи мо ай ноҳияи овозадори Восе, маҳаллаи Қурбоншаҳид, Шоҳидахон, 400 сомон ай номи соҳибои маърака, 300 сомони дига ай номи шербачаҳои маҳаллаи Даҳанаи шаҳри Кулоб. Хушбаҳолтон бай дар номи Шоҳида. Доваршон, мана Раҳимов Сафарҷон, дар номи Муҳаммадризо 200 сомони дига, дополнительный соли ай номи акаи Абуалӣ, шери майдон. Хушбаҳолуд, акаи Абуалӣ. 200 сомон дар номи Муҳаммадризо ай номи яке аз шахсони саховатманди шаҳраки Темурмалик, акаи Абуалӣ. Ҳай валия, Наврӯз, Темурмалик, Абубакри Сидиқ, Данғара. Солимчиай? Наврӯз, Темурмалик, Абубакр, Данғара, 200 сомон. Мана ай номи акаи Абуалӣ 200 сомони дига дар номи Шоҳидахон. Хушбаҳолуд, акаи Абуалӣ, шербачаи Кангуртӣ, барои мардуми банангу номуси шаҳраки Кангурт. Қабул, қабул. Бародаро, бо як бори дига меҳмонҳо хуш омадед. Ай вазми 90-100 кило боло паҳлавони хуб биёяд. Ғуломов дар номи духтараки восегӣ 1000 сомони дига ғайри конкурс. Хуш ба ҳолат, Акбарҷон. Ба хотири Акбарҷон якта маэстро. Сомони дига дар номи шоҳида, ай номи Исмоил Айни, ай номи Исмоил Айни. Хуш ба ҳолат. Ҳозир Анушервон хони гург, хуш ба ҳолат кангурд. Умар Душанбе айнушону ба мегиред 300 сомон. Бародаро, мана сардовар мега ки шуд шуд эй раҳмат раҳмат раҳмат. Шуд шуд эй раҳмат раҳмат раҳмат. Бародарон, Ҳоҷи Машраб Раҳмонов маҳрум хол Машраба навираш, хуш ба ҳолат ҳоҷиҷон, хуш омадӣ. Айносчон ҳозирашта 500 сомон айноми шербачаҳои кангиртӣ. Худо ҳартону ов иқбота ир барол бимонанд. Азиз вахш Ҳоҷи Машраб мана айноми Акбар Ғуломов дар номи Баҳриддин палвони ёвонӣ 500 сомони дига дар бафка. Хуш ба ҳолат Акбарҷон. Ба хотири палвонои ёвону Акбарҷон як маэстро. Абу Шаҳна, Бачаҷон, Тимур, Ҷаҳонгир Маҷид, паҳлавонони маъруфи кишвар, марҳамат биёед. Кадоме ҳаст, марҳамат ба назди ман биёед, номнавис кунед. Дадахон омадагӣ боша, марҳамат. Дадахонам хушомадӣ, биёед ба назди мо. Шоҳидахон, Шоҳидахон, инҷо биё. Э Шоҳида, Шоҳидаҷон, мана 1000 сомон ай номи Акбарҷон, я 200 сома, 200 сома ай номи дига шербачаҳо дар доман. И пулотам бигир 1000. Хоб, дӯстони гиромӣ, мана паҳлавонони маъруфи кишварро ба назди мо даъват мекунем. Биё, боз барболош илова карда мешавад. Марҳамат, худо ба ҳар дуи боло обрӯ ҳамеша ҳақиқат доварӣ кунед. Марҳамат доварон, анамиҷа доваро, доваро гена ҳаматон иш биёен. Э бачаҳо, дигар инҷа дон наметанед. Яке аз паҳлавонони маъруфи кишвар дирӯз Шакармамад Мирмаҳмадов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Дар мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷоми пойтахти маҳбуби шаҳри Душанбе ба гирифтани мақоми дуюм соҳиб гардиданд. Биёед як қасак ба ифтихори паҳлавонони бадахшонӣ бизанем, ки онҳо ба роҳи дур. Ҳамин паҳлавони ӯзбекистонида 500 сомонӣ изофа. Дӯстони гиромӣ, дӯстони гиромӣ, аз номи соҳибкор Бобохони Кангуртӣ 2000 сомонӣ ба номи Шакармаҳмад Мирмаҳмадов изофа мегардад. 2000 сомон. Хуш ба ҳолатон барои чунин дастгириҳои варзишгарони тоҷик. Ё ҷидо накунем, бачаҳо. Бародари мо Ӯзбекистон, мана Юсуф дар майдон аст. Агар аз паҳлавонони маъруфи тоҷик кадоме ки хоҳиши бо Юсуф паҳлавон гӯштингирӣ доранд, марҳамат биёянд, то ки бо Юсуф паҳлавон гӯштин бигиранд. Шоҳ Юсуф ай Ӯзбекистон. Ана ана Абушаҳна иҷиби, Абушаҳна иҷиби, ана ана Сами Аллоҳ, Сами Аллоҳ иҷиби, ана нави чӣ муршид овдун омад. Али Палвон, ноҳияи овоздори Данғара, хушомадӣ, меҳмонҷон. Э бародаро, яке аз палвонои шинохтаи ҷумҳурӣ, қариб 40-солаи Самиаллоҳ Темурмалик. Зафарҷон, чай айнолшон. Самиаллоҳ Темурмалик, Али Данғара ва Али Палвони Данғарагӣ 500 сомони дига айноми Ҳоҷи Муҳибуллоҷон. Хушбаҳолат, Ҳоҷи Муҳибуллоҷон. Ҳозир дар назди шумо артисткаи хизматнишондодаи республика Маҳбуба Боирова баромад мекунад. Лекин паҳлавони асила бояд файрод накунанд ин қадар. 4 маротиба, 10 маротиба шуморо рангиам духтароварӣ бояд файрод накунанд. Паҳлавони нанги номус дорӣ, бобро, яъне ҷаби чӣ бигӣ? Бо ҳар кадомта тағар рӯй мекунӣ, паҳлонира бигӯ ки боброя. Хайна ман гуфтуму дарси чӣ? Э бародаро, мана дар номи Самиаллоҳ 200 сомон ай номи соҳибои маърака, 500 сомон ай номи шери мардон Ҳоҷи Муҳибуллоҳ, ай номи Акбар Ғуломов 500 сомони дига дар номи Самиаллоҳ. Хуш ба ҳолат, э ӯзбекистони паҳлавонлар, biz tushundikki Oltiboy kelgan, Bekmurod kelgan, marhamat, maydonga chiqing. Tojiklar pahlavoni sizlarni muntazir. Pahlavoni O'zbekistonlar maydon biroydan shuma jonim. Usmon Ivanjiku кадомаш қити мегири охи? Биги охи ина. Бигири. Тоҳир Кангар, Камрон Карликов Ёвон, 200 сомон. Худартон қувват. Аллоҳ акбар. Довуруд ке довуруд. Отказ кард. Отказ кард. Қабила ҷура 500 сомон ай номи Акбар Ғуломов дар номи мана ошиб шува. Ина пулту бигир. Уҷо чӣ бигир. Бародарон, мана ай номи Акбарҷон Ғуломов дар номи Комрон 500 сомон, дар номи палвони Кангиртӣ 500 сомон, ҷамъ 1000 сомон. Хуш ба ҳолат. Муслим, Ӯзбекистон. Абу Муслим, дута Муслим. Муслим Тоҷикистон, Муслим Узбекистон. 300 сомон, 300 рублей. 300 сум. O'zbekchiga 3 million. Довар Генаҷон кай? Муслим Тоҷикистон, Муслим Узбекистон. Ҳай бола. Палвонои калони ӯзбекистонӣ. Марҳамат, калони ӯзбекистонӣ. Марҳамат. Maydonga chiqinglar. Halol, halol. Xushbaholat Komron. Komron Karlikov ҳарифи хиша ба тахтапӯст зад. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боварноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро